ассалому алайкум тамошобино ва ҳаводорони канали мо. имрӯз дар бозори Корвонем барои шумо материалҳои фаранга нишон медиҳем. Фаранго як 15 намуд ҳастай, 15 намудаш ҳастай. Маромад бинед, ин материалҳо беҳад мулоиман санг задагиян, дож дигзоран. Сангҳои бора хел ҳар хела задагӣ. Як мо шумо дар нишон медиҳем. Ин дукон қарор дорад дар бозори Корвон. нулевой дарвоза мебирем 16 дукон дар фарангои девонаш, фарангои фасл дагида сваровския, баъд хамелеон ду намуд чанд қати задагия. нархш 300 сомон ай. нархш 300 сомон. марамад метавонед ки омада шумо заказ кунед. 300 сомони то инами силха 300 сомон. номи ё фаранг. материалаш беҳад мулоими зурай. ҳар касе ки пӯшидагӣ боша ёра мефаҳма. марҳамат фарангои аҷибот фасон. баъд сангошонам зур заги наҳои ҷонашам ҳастай, хел сафедшам ҳастай. на сангои хамелеон қатиам дорам. нархи ё 300 сомон. хел задаги гулошонам калон дар болои гулошон чи задаги ҳастай. ина як тай дига ҳастай, на ранги ҳоҷиёна меган дила. ҳоҷиёнаш ҳам аҷиботай. на шумо бинед сангошон хамелеон задаги. болои гулда абшиват кадаги сангош аҷибот. санг аҷилет кадаги нест ай дукон. метавонед ки биен инҷа харидорӣ ки касе ки харидорӣ карда наметавона ҳама одамо дар WhatsApp бинависа. мисол вақт надора омаданда занг мезана, мо ҳамира дастафкам мекунем. хонумон ва хоҳарони азиз, касоне ки хонанишин ва ё ки донишҷӯ ҳастанду мехоҳанд ҷайби ва ё ҳамёнашон пур аз пул бошаду муҳтоҷи касе набошанд, пас ман ба шумо кор пешниҳод мекунам. кор дар ширкати Фибрилик. кор хеле осон ва қулай аст. обучения ва регистратсия бошад ройгон, яъне ба қайдгириву омӯзиш барои шумо бепул аст ва маош бошад аз чолокии худи шумо вобаста аст. шумо метавонед дар як моҳ аз 70 сомон то 7000 сомон маош бигиред. рақаме ки рӯи экран гузошта шудааст, шумо метавонед занг бизанед ва ё ба WhatsApp-ашон муроҷиат намоед. ба шумо барор муваффақият ва баракатро таманно мекунам.